салом алейкум я бурига ҳамватанони азиз. Қори ти як чирахшу буфам ти ин мара чаханаша просто шумо пазорен мефаҳмед барои маладиё шуморо пазорен шумо хуш вақти мара гӯш кӣ якм ман барои рекламаи бобоҷон гуфтесам бисёр рекламаотон дуруғай дуюм ти худат биромадӣ як бор гап задӣ ки колия бояд ҳисоб китоби мачити дигаша қори барои регистрация ман уҷа кор кардагиам ҳоло ки бисёриҳо уҷа фаршивӣ мекунанд ман супордагиам ман нигоҳ кардагим дани баъзара ки бисёр мардум мега ки гӯши қори не номи чи айтра ту номи қориро ҳайф кардагӣ рафтем додам ку нигоҳ кардам баъза ку чанд қапас удалит мекунанд лекин нум фамилияи мара удалит накардан 3 моҳ истод чанд бор нагу ай худо наметарсӣ қори тра чира хушу буфам ором ша қори як чизои мебурормоз ишомон метам чиқа тӯҳмат кардагӣ ҳамаш ба гуфтаи падари миллат мардум қатима алоқай ман мехоҳам ки шумо дафшен а ютуб нами шумо пони худ дафшен пуло додагиян ки бо хаб кадай ма рекламаи шумо безорам ман тра гуфтаистам ки ҳаҷ меравам ба ҷои товба кунанд лекин ҳар минути секунд реклама кардесанд қори ман агар буфура ҳаҷ билет мегирам мерам пуррай ҷои билетфурӯшое ки бо гарантит метан қори ту чо тупой қори ман шуморо душман ҳисоб намекунам шумо никтоен душмани ма игил аст запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон шумо душман шида наметонед барои мара барое ки шумо як наские ҳастед ки ман шуморо мекашам мепартонтам хорошо қори душмани миллати ма игилай игил ва дуюм ман ҳисоб мекунам кабирира ман кабири крисара душман ҳисоб карда метавонам шумо киен шумо як блогерен шумо мефаҳмӣ боз ман дуромадам дидим видеоро удалит кардагӣ барои имра бобоҷон хести дод зад ба фикрам як симга додан шумо мулоами хеле мо безор шудагем ай шумо қори мо мегӯм барои регистрация ман кор кардесам ман мехоҳам ки шуморо пони худ ами зидди қонун кор кеси ҳаматонро маҳкам кунам дафтон кунам ки Российская Федерация як минус моро наёва ой бисёр проверка мешавад қори хомӯш хорошо хомӯш